дар доираи сафари корӣ ба ноҳияи Ишкошим президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар деҳаи зугванди поёни деҳоти Зонг хонаҳои истиқоматии навбунёдро барои оилаҳои аз офати табиӣ зарардида мавриди истифода қарор доданд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маҳаллаи навбунёд аз хонаҳои истиқоматӣ дидан карда аз сифати корҳои сохтмонӣ изҳори қаноатмандӣ карданд. шукронаи сарвари давлат мекунем, шукронаи сулҳу озодию осоиштагии кишвар мекунем ки дар ин муддати кӯтоҳе ки мо умеде надоштем ва умеди мо ба сарвари давлат буд ки моро аз ҳамаи чиз, яъне аз хонаву дар ҳамин сардии сармое ки аз пеш мебиёяд, аз ҳамаи сардиҳо моро яъне наҷот дода, аз рӯзи аввале ки яъне ҳодисаи фавқулода омадагӣ буд, сарвари давлат бо тамоми коркунони давлат бо мо ҳастанд ва моро дар ҳеҷ як лаҳзаи, дар ҳеҷ як рӯзу шаби танҳо нагузошта моро ҳамроҳӣ кард. ҳазорон шукрона ба сарвари давлат мекунем ки моро аз хонаву дари замонавие ки имрӯз мо дар ин ҷо истиқомат мекунем таъмин намуданд. ҳазорон бор шукрона мекунем ки дар ин фазои сулҳу осоиштагӣ зиндагӣ ба сар мебарем ва дар ин гуна хонаҳои наву замонавӣ умр ба сар мебарем. ҷиҳози рӯзгор ҳамаш дохил шудааст. ҳамаи чиз аз қошуқ сар карда то рисмона моро таъмин карданд. ҳазор бор шукронаи давлат мекунем. атрофи хонаҳо ҳамаш гулпӯш кардагӣ, барои кӯдакон майдончаи варзишӣ, барои калонсолон ҳамаи чизи мо муҳайё аст. аз об, аз ҳамаи чиз таъминот дорем. ягон камбудӣ надорем. биноҳои нави истиқоматӣ дар давоми бештар аз як моҳ бунёд гардида бо тамоми ашёи рӯзгор таъмин шудаанд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо оилаҳои аз офати табиӣ зарардида суҳбати самимӣ анҷом дода дар вазъияти тантанавӣ ба 13 оила калиди хонаҳои истиқоматиро супориданд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аснои суҳбат сокинони маҳаллаи навбунёдро барои соҳиб шудан ба хонаҳои нав табрик карда иброз доштанд ки мавзеи қитъаҳои замин ва хонаҳои пешинаатон аз нигоҳи бехатарӣ осебпазир аст. аз ин рӯ барои бунёди боғ ва дигар ҳадафҳои маишӣ минбаъд онро метавонед истифода баред. сарвари давлат ба масъулони соҳа супориш доданд ки ба ҳар як оилаи маҳаллаи навбунёд як сар чорвои калони ҷӯшо, 10 сар моли майда ва сару либоси зимистона дастрас намоянд. сокинон бо муҳаббату самимият ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон арзи сипосу миннатдорӣ намуданд, зеро онҳо пеш аз фарорасии зимистон соҳиби манзилҳои нави истиқоматӣ шуданд. соҳиби хонае гаштем ки ба тамоми шароити замонавӣ муҷаҳҳаз аст. ҳатто дар он деҳае ки зиндагӣ кардем майдончаи варзишӣ дар назди хонаи мо вуҷуд надошт. имрӯз тамоми шароитҳо дар амин маҳалла муҳайё аст. ман аз номи худам ва аз номи тамоми сокинони деҳаи Зугванд миннатдории хешро ба ҷаноби олӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам ки дар ин чунин рӯзи мушкилӣ моро дастгирӣ карданд. мо доимо дар палӯи пешвои муаззами миллат ҳастем. мо сиёсати пешгирифтаи пешвои муаззами миллатро тарафдорӣ ва ҷонибдорӣ мекунем. мо миннатдор аз он ҳастем ки пеш аз сар шудани сармо мо ба дару хонаи кошонаи замонавӣ таъмин шудем. бори дигар ман арзу сипоси худро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои муаззами миллат ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам. ёдовар мешавем ки бо мақсади бунёди хонаҳои нави истиқоматӣ дар деҳаи зугванди поёни деҳоти Зонг бо супориши пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 4 гектар замин ҷудо гардида буд, то ки дар ин маҳал манзилҳои истиқоматӣ ва дигар инфрасохтори зарурӣ бунёд карда шавад. бо азму талоши созанда имрӯз дар ин ҷо маҳаллаи нав бунёд шудааст ки хонаҳои истиқоматии он дорои 5 ҳуҷра, ошхона, долон, роҳрав ва дигар шароити зарурӣ мебошанд. ما باشندگان این دهه دوردست از غمخواری و دستگیری جناب عالی خیلی خوشحالیم و می خواستیم درود و سپاس بی اندازه خودمان را بیان نماییم. ما می‌نداریم پیش از زمستان صاحب در خانه شدیم.
роҳи маҳаллаи навбунёд дар масофаи 200 метр мумфарш ва чароғон карда шудааст. ҳамчунин ҳар як хонаи истиқоматӣ бо хатти барқ ва об таъмин мебошад. дар атрофи ҳар як хона дарахтони сояафкану ороишӣ ва гулҳои зебову рангоранги мавсимӣ шинонида шудааст, ки зинатбахши маҳаллаи навбунёданд. бо супориши ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз рӯзҳои аввал барои вусъат бахшидани корҳои сохтмонӣ масолеҳи зарурӣ ба зарардидагон дастрас карда шуд, то ки хонаҳои истиқоматӣ дар муҳлати муайяншуда бунёд карда шаванд. رحمت به پیشوای ما، رحمت به دولت ما را در همین روز سختی تنها نگذاشتند. همه چی هست، هم از ما همه چیز راز هستیم، اون کمی ندارد. این یاری که به ما کردند همه چی شاخ دارد. باز میگیم رحمت به پرزیدنت بر جناب عالی. бинокорон манзилҳои истиқоматиро бо масолеҳи босифат сохтанд, то ки шароити зисти зарардидагон аз пештара дида беҳтару хубтар бошад. рафти корҳои сохтмонӣ дар манзилҳои истиқоматӣ барои аҳолии зарардида аз аввалин рӯзҳо зери таваҷҷӯҳи президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон қарор дошт. масъулини вазорату идораҳои дахлдор ва мақомоти маҳаллӣ вазифадор гардида буданд, ки хонаҳои зисти шаҳрвандон дар муҳлати кӯтоҳ бо сифати баланд ба истифода дода шаванд. инчунин дар маҳаллаи навбунёд дар масоҳати 801 замин майдончаи варзишии наву замонавӣ сохта шудааст, ки минбаъд сокинон хусусан наврасону ҷавонон ба тамринҳои гуногуни варзишӣ машғул мешаванд. дар майдончаи варзишӣ тамоми шароиту имконоти зарурӣ муҳайё карда шудааст. сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба сифати корҳои сохтмонӣ дар майдончаи варзишӣ баҳои баланд дода, бунёди ин иншоотро идомаи тадбирҳои созандагиву бунёдкоронаи ҳукумати кишвар арзёбӣ намуданд.